салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. ман Фирдавси хурсандам. рафтем. Юрген Клоп мумкин аст ки бо дастаи Ливерпул шартнома тамдид накунад. медонед барои чӣ? Барои ин ки обу ҳаво барои мутахассиси олмонӣ мусоид нест. инро агенти мураббӣ дар суҳбат бо рӯзноманигорон гуфт. ба гуфти агенти Юрген Клоп, Марк Касицка, иқлим барои Юрген Клоп номусоид аст. ин пинҳон нест ки даста мехоҳад бо Юрген Клоп шартномаро тамдид кунад. мо ҳоло чизе нагуфтаем. вазъ феълан мӯътадил аст. Юрген Клоп чандин маротиба шикоят кард ки субҳ аз хоб мехезам, ҳаво тира аст. бегон низ ҳамин хел доим хунук аст. дар Бундеслига истироҳати дуҳафтаина мавҷуд аст ки футболбозон ва мураббиён ба минтақаи гармтар мераванд. аммо инҷо ин гуна шартҳо нест. аз ин сабаб шояд ин шартнома нофаҳмиҳоро ба вуҷуд биёрад. ҳоли ҳозир интизор шудан дар ки кор ба чӣ анҷом меёбад, гуфтааст агенти Юрген Клоп. аҷиб, агар Клоп аз Ливерпул равад, чӣ мешуда бошад? дар шабакаҳои иҷтимоии русӣ ВКонтакте ё Одноклассники ва дигар шабакаҳои иҷтимоии байналмилалӣ аз қабили Инстаграм ва Фейсбук чанд рӯз мешавад мемҳои шӯхиомез дар мавриди собиқ нимҳимоятгари дастаи «Зенити» Санкт-Петербург Виктор Файзуллин пайдо гардидааст. болои аксҳо чунин навишта шудааст ки Файзуллин мурд, алвидо Файзуллин ва ба монанди ин чанд гапи дигар. хулас ин барои баъзеҳо шӯхӣ менамуд, вале аксарияти дигар ҷиддӣ қабул карданд ва сару садоҳо низ фазои иттилоотии Русияро паҳн кард. инак ҳамон мурдаи дар нохунак худаш бо рӯзноманигорон суҳбат кард ва аҷибии кор дар он аст ки ӯ инро хуб қабул кардааст. ӯ гуфтааст ки ман инро дидам ва ҳайрон шудам. ин корҳо воқеан хуб нест, вале аз ҷониби дигар хандаовар аст. ман хело хандидам баъди дидани чунин мемҳо. ман чандин маротиба ҷарроҳӣ шудам ва дар ҳар ҷарроҳӣ худро хуб ҳис мекардам, гуфтааст Виктор Файзуллин. ёдовар мешавем ки Файзуллин охирин маротиба соли 2015 ба майдон баромадааст ва соли 2018 расман аз ҷанбасти карьераш хабар дод. шоҳи эстрадаи Русия Филипп Киркоров, ки чанде қабл писари худро ба академияи Барселона бурда буд, инак дар дастаи ССКаи Москва аз марҳилаи омӯзишӣ гузашт ва ба академияи бошгоҳи ССКаи Москва ворид шуд. Василий Конов, журналист ва таҳлилгари футбол, чунин навиштааст ки Мартин Кристин Филиппович Киркоров, писари ситораи эстрадаи Русия, ки дар академияи бошгоҳи Барселона тарбия ёфтааст, ба академияи бошгоҳи ССК омад. акнун ӯ дар як ҳафта 3 маротиба тамрин мекунад. ҳамчунин дар охири хабар Василий суоломез навиштааст ки агар писари Киркоров дар академияи бошгоҳи ССК тарбия ёбад, футболбози сатҳи универсалӣ мешавад ё не? акнун ин суолро ман ба суроғи шумо равон мекунам. бачаи Киркоров футболбози универсалӣ мешавад ё не? серхонандатарин хабар ин рӯзҳои охир ҳамон хабари ашкрезиҳои Роналду барои падараш мебошад. воқеан кадом расонаи иттилоотии варзишии ҷаҳонро ки накушоӣ, ҳатман ин хабар дар сархати ҳамон расона аст. мо ки фурсати зиёд надорем, вале чанд павлии моҷароро кӯтоҳакак баротон мекушоем. Роналдуро барои суҳбат ба яке аз беҳтарин шоубарномаҳои британӣ бо номи «Субҳ ба хайр Британия», ки онро шоумени маъруфи дунё Пирс Морган пеш мебарад, даъват карданд. ҳангоми пахши як навор ки онҷо ба қавли худамон раҳматии падари Роналдуро нишон додан, дигар Криштиану эҳсосоти худро дошта натавонист ва ашк рехт. Роналду хеле зиёд дар бораи падараш ҳарф зад, вале мо имрӯз каме аз онро мегӯем ва дар навори баъдӣ пурра дар мавриди тақдири Роналду ва падараш ҳарф мезанем. Роналду аввалин суханаш ин буд ки ман хело ғамгин аз онам ки падарам имрӯз нест ки муваффақиятҳои писарашро бубинад. ман ба ҳамин орзу меҳнат кардам ки волидонам аз рӯи ман фахр кунанд, вале афсӯс ки падарам ба майзадагӣ мубориза бурда натавонист ва имрӯз шояд рӯҳаш шод бошад, аммо мон хурсандии ӯро надидам. ин маро мекушад кадом рӯз. Роналду дар ин барнома хело ашк рехт ва ҳамаи машаққати дар ҳаёт кашидаи худу падарашро нақл кард. Роналду аз марги падараш замоне хабар ёфт ки соли 2006 мунтахабҳои Русия ва Португалия дар Москва дар марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон 2006 бозӣ мекарданд ва Роналду ашкрезон аз майдон берун шуд. алқисса падари Роналду аз майзадагӣ вафот кард ва Роналду аз ҳамон рӯз мақсад гузошт ки ӯ на танҳо футболбози хуб, балки падари арзанда ҳам бошад. Роналду имрӯз ба мақсад расид. ӯ имрӯз ҳам бозингари беҳамтоз, ҳам падари арзанда. меҳнат кунед то Роналду бошед.
соҳибкори фаронсавӣ Бернар Арно нақша дорад бошгоҳи маъруфу овозадори футболии Милани Италияро аз фонди сармоягузории Elliott менеҷменти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бо арзиши 1 миллиард евро харидорӣ кунад. Дар навбати худ ширкати Elliott менеҷмент хоҳиши фурӯхтани бошгоҳи Миланро надорад, зеро онҳо ҳамагӣ чанд муддат пеш барои таъмиру таҷдиди ва зербинои ин бошгоҳ маблағҳои ҳангуфте сарф карданд. Бернар Арно бо 85 миллиард евро дороияш дар феҳристи шахсони сарватманди дунё зинаи сеюмро ишғол мекунад. Танҳо Ҷефф Безос, молики ширкати Амазон ва Билл Гейтс, асосгузори Майкрософт, дар радабандии маҷаллаи Forbes аз ӯ пешанд. Бошгоҳи футболии Милан 18 карат қаҳрамони Италия, 7 карат ғолиби Лигаи Чемпионҳо гардидааст. Милан дар 3 даври аввали мавсими ҷории Серия А соҳиби 6 имтиёз шуда айни замон дар зинаи шашум қарор дорад. ҳамин қадар ҷароҳати бардоштаи футболбозон кам набуд, ки боз Марсело ҷароҳат бардошт. Бо ҳамин маъно имрӯз кулли маҷаллаҳои варзишии Мадрид дар бораи осеби бардоштаи дифоъгари асосии Реал Мадрид менавистанд. Тибқи хабаргузории сомонаи расмии гаразмониҳо, Марсело дар бозии даври чоруми Ла Лига бар муқобили Леванте осеб бардоштааст ва бозгашти ӯ ба майдон номаълум аст. Хотиррасон мекунем, ки боз якчанд футболбози дигари Реал низ дар табобат мебошанд. Ҳамин тавр Марсело дар бозии нахустини марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо бар муқобили ПСЖ ба майдон намеояд. Ба ҳамин тамом, то барномаи дигар, хайр.